аз граница мегзаранд. виза шумо метавонед ки дастрас бикунед. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи вазъияти граница суҳбат мекунем. бо диққат то охирша тамошо кунед. аллакай фурсат вақт кам мондагиай барои пир кардани грин-картаҳо шумо метавонед ки ҳозир дар ин ҳами WhatsApp бинависонед ва грин-картаҳои худтона пир бикунед. дар куҷое ки қарор дошта бошед фарқ надорад. вақте ки шумо ҳама чиза соҳиб бишед, агар баъдан метавонед ки ба Америка озодона сафар кунед ва кору фаъолияти зиндагӣ бикунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи границаҳо чӣ хеле ки мо гуфтем. вазъият айни ҳол дар границаи Қазоқистон. бисёри нафарҳо мераванд барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худшон граница мегзаранд. пештар вақтҳо назорат ҷиддитар буд. мумкин 3 рӯз 4 рӯз то 1 ҳафтара вақт мерафт ки баъдан граница бигзаранд. ҳозир айни ҳол сабуктар шидагиай нафарҳое ки границаи Қазоқистон сафар карда истиянд мумкин дар муддати 12 соат ё дар 15 соат дери 1 рӯза аз граница мегзаранд. лекин тафтиши ҳуҷҷатҳо, тафтиши паспортҳо, тафтиши телефонҳо ба мисли пештара ҳаст бигем хато намекунем ё ки бигем агар ҷиддитар шидагиай хато намекунем. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки ба границаи Қазоқистон сафар карданиен ё граница гузаштаниен бо одамои боваринок биред ки шуморо гузаронда битонанд. чунки причина шида метавонад бисёр чизое ки бедокумент будани шумо ё ягон нарушение доштани шумо вақти гузаштан аз границаи Қазоқистон шуморо дигар ба Федератсияи Русия ворид шидан намонанд. ана ҳамин ҳолатҳоро бисёр ба назар мерасад ва бисёр ба чашм мерасад. так бигирем агар ба мисли пештара ҳозир тӯли 3 рӯз 4 рӯз ё ки 1 ҳафта границаҳо банд нашидаистанд, мардум рафту омад кардаистанд. ҳамин хеле ки назорат ҷиддиай ва тафтиши ҳуҷҷатҳорам бениҳоят сахтай. чӣ дар аэропортҳо ҳамин хелай ва чӣ дар граница ин чиз ба назар мерасад барои тамоми шаҳрвандони хориҷӣ. акнун комментарияҳоро мехонем, бо диққат тамошо кунед. агар бихоҳем ки границаи Қазоқистон перескат кунед бо одами боваринок, рақамош рӯи экран мебирояд. занг занед, айноми мо гап занед, шуморо 100% мегзаронанд ва айсар вориди Россия мешавед. як нафар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳозир ҳамин кадом аэропорт сабуктарай барои гузаштан? ҳамира камтарак мефаҳмондӣ. чӣ хеле ки мо гуфтем дар тамоми аэропортҳои Федератсияи Русия ё ки чӣ дар сарҳадҳо як хеле бигем хато намекунем. ҳамин тафтиши ҳуҷҷатҳо, тафтиши мақсад телефону дигар чизо дар ҳама ҷо барои шаҳрвандои хориҷӣ дида мешавад. Мирзоев нависондай: ассалому алайкум ака. Патент подмосковия. оё ҳамин илоҷ дорад Москва кунем? агар ба ҳамун патенти худтон бигем кору фаъолият кунем, тибқи қонун ба назар бигирем, не, ягон илоҷ надорад. бисёри нафарҳо мисол мекунанд кору фаъолият то ҳамун ҳолатере ки мисол дастгиршон мекунанд дар ягон рейдҳо ё дар ягон амалиётҳое ки ҳастае дастгир мешаванд ва баъдан штрафшон мекунанд ё ки запретшон мекунанд. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум. сози хубӣ ака. визаи Туркия чанд моҳа ё чанд сола мешавад? яъне то чанд соларо бигирем мешавад? би чанд рӯза тайёр мешавад? пратар мегуфтӣ ака. пешакӣ раҳмат. ҳозир визае ки додаистиян аз 1 моҳа сар мешавад то 3 моҳара. виза шумо метавонед ки дастрас бикунед аз посольствои Турсия дар шаҳри Душанбе. ҳасан Шарипов нависондай: ассалому алайкум. ман патент гирифтам. баъди 1 моҳ ба кор дохил шудам. лекин қоидавӣ ба карта пул мегузарад. официални, лекин ба ФМС уведомление набурдам. ҳоло чӣ мешавад ҷавоб диҳед илтимос? официални гуфта агар трудовой договор доштана дар назар дошта бошед шумо, ҳамин патента бо трудовой договор уведомление мекунед, тамом. дар ҳолати накардан имконият ҳастае ки патенти шуморо аннулировать кунанд. ҳалимова нависонда: ассалому алайкум. аз шаҳри Россия мешавад ба Турсия рафтан ё не? додарҷон, илтимос ҷавоб диҳед. ба корҳотон муваффақият металабам. раҳмат барои хизматҳо. зинда ва сарбаланд бошед. бале, дар ҳар куҷое ки бошед мешавад сафар карда, лекин дар ҳар куҷое ки бошед шумо шаҳрванди Тоҷикистон ки ҳастен, албатта ки бояд виза бигирен, баъд бирен. як нафар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон. илтимос дар бораи АВФ 2024 як видео кун. дар бораи АВФ ягон информатсия нестай ва мо наметавонем ки аз пеши хидмон гап занем. як нафари дигар нависондае ки акаи Сорбон, вақте ки гости омадагӣ аз Россия бубурӯй, чанд пас метавонӣ будурӯй бо? вақте ки аз Россия буромаден, нафарое ки мигратсиони картаи гости қати рафтагиен, 3 моҳ пас ҳуқуқ дорем ки обратно ба Россия сафар бикунем. як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон.
мегуфтед ки хизмат ба охир расидааст ё ин ки не ҳоло нақша пурра ба анҷом расидагӣ нест ва официални рӯзи 27 ноябр ба анҷом мерасад. ҳакимов нависонда: ягон тат граница наравен, ба мошин лучи ба самолёт равен, мешавад ва арзон аст. ай баъзе нафарои ҳастанд ки мумкин ба мошин бо роҳи арзонтар шаванд. ба ҳамин хотир боз одамое ҳастанд ки боваринок ҳастанд, мисол ба талаботош ҷавобгӯ мебаранд, бо мебиёранд. ҳар нафар ба хоҳиши худаш кор мекунад. як нафари дигар нависонда: як ҳафта шид занг мезанам, номерои нишон додагит киштагие. номерои чиро дар назар дорем шумо? агар ягон ҳамин тавсияҳои моро дар назар дошта бошед, мисол грин карта ё ки дигар чизо, ин номеро ватсап доранд танҳо. тамом. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.